бинандагони азиз, дӯстдорони барномаи эҷоз, дар барномаи навбатӣ хостем як нави ҳунари муосирро баҳратон ошно созем, ки ба санъати тасвирӣ тааллуқ дорад ва ниҳоят зебову пурҷозиба асту бинандаро мафтун месозад. офарандаи чунин зебоиҳо як ҷавони соҳибҳунар аз шаҳри хуҷанд Фирдавс Тоҳиров аст ва мӯъҷизаи офаридани чунин тасвирҳои зеборо бо санг ба шумо бинандагони зебобин намоиш медиҳад. Бо сангҳои рангоранг тасвир намудани мусаввараҳои зеборо мозаикаи флоренсӣ мегӯянд ва ин нави санъат ҳанӯз 500 сол қабл вуҷуд дошт. ин намуди амали бадеӣ ба санъати кошинкории мо, ки таърихи ҳазорсолаҳо дорад, монандӣ дошта дар технологияи коркард аз ҳам тафовут доранд. яъне мозаикаи флоренсӣ тавассути сангҳои табиӣ бо роҳи буришу васл кардани сангҳо омода мешаванд. аммо маҳсулоти кошинкорӣ бошад аз гил тайёр шуда бо рангҳои табиӣ рангубор ёфта дар ҳарорати баланд пухта мешаванд. Фирдавс Тоҳиров дар яке аз ҳавлиҳои ҳунармандони қалъаи Хуҷанд ба ин намуди санъат машғул аст ва пайваста дар такмил додани маҳорат ва малакаи худ кӯшиш мекунад. амале ки ман иҷро мекунам бо жанри тасвирӣ бо зубони русӣ номаш флорентийский мозаика, яъне ки аз номаш маълум ки ин касб дар Флоренсияи Итолиё ташкил ёфтагӣ дар 15 аср ва дар он ҷо ин касби аз ҳама душвортарин ҳисоб мешуд, ки бо сангҳои рангае ки аз тамоми ҷаҳон дар Италия меоварданд, онҳо ихтироъ карданд то ки расм сохта тонанд аз сангҳо ва дар он ҷо амирҳо хеле ин чиза қимат дониста онро дар амирҳои дигар давлатҳо тӯҳфа мекарданд ва ин касбро императори рус дида дар асри 19 хеле мақбул карда ва ба амири Самарқанд, Бухоро ҳамчун тӯҳфа рӯй мекард. ҳунармандои ҳамин касбро мефисонд то ки дар ҳамин ҷо инкишоф ёбанд ва дар тамоми Осиёи марказӣ, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ин касб буд. рафти вақт танҳо дар Тоҷикистон монд, барои он ки кӯҳҳои Тоҷикистон пур аз сангҳои қиматбаҳо ва сангҳои ранга. ҳоло низ мо ин касбро инкишоф дода истодаем ва дар тамоми ҷаҳон Тоҷикистон ҳамчун аз ҳамин касб ҳам мешиносанд, барои он ки дар ҷаҳон ҳамагӣ 4 давлат ҳамин касб ки машғул аст ва истеҳсол мекунад, яъне Италия, Украина, Россия ва Тоҷикистон мебошад. санъати мозаикаи флоренсӣ чанд марҳилаи амалро мегузарад ва аз ҳунарманд диққату таваҷҷӯҳ ва дониши мукаммалро талаб дорад. ин зиёда аз 20 марҳилаи корӣ дорад. ин якум марҳила ин интихоб кардани расм. ин чиз ҳатмист, барои он ки на ҳама расм мувофиқат мекунад ва мо чун бо воситаи технология ҳозира чоп мекунем. даврои пештар мо дастакӣ мекашидем, ҳозир бошад чоп мекунем ва интихоб мекунем. якум дараҷа фикр мекунем ки кадом сангҳои мо истифода бурда метавонем, кадом сангҳо мо ҳаст. агар санге ки набошад, мо аз Помир ва дигар давлатҳо ёфта меёрем. ин ҳар хел ҳолат ҳаст. баъзе ҳолатҳо ҳаст ки мо расмро интихоб намекунем. ҳамчун фармоиш расм биёд, агар мо фикр мекунем чӣ хел санг истифода барем. ҳолатҳое ки ҳаст, мо худомо расм интихоб мекунем ва дар он ҷо фикр мекунем ки бар ҳамон расм чӣ хели сангҳо истифода бурда мешавад. ҳар касе ки мехоҳад ин касбро аз худ кунад, якум дараҷа бояд ин касбро дӯст дорад, барои он ки санг на ҳама каса ин соҳа мемонад, ҳамчун худаш сахт аст ин касб. ҳамчун ман бошад, ман якум дараҷа расмкашия аз худ кардагӣ. баъд ин касба гузаштагӣ, то ки донам ҳар хел рангҳои санг, сохтори сангро омӯхтагӣ ҳамчун. яъне ки ҳам расм кашида метавонам ва ҳам камтар геология
медонам то ки расмҳои сохта тонам. Марҳилаи дуюм яъне ки мо вай расмро нусхабардорӣ мекунем. Нусхабардорӣ мекунем то ки вай нусхаро ба санг бардорем ва азбаски ин кор ин касб хеле душвор аст, кор вақти зиёда мегирад, корҳои нотамомам ҳаст ва ҳозир дуюм марҳилаи корро нишон медиҳам ва баъд метавонем дигар марҳилаҳои коррам низ нишон диҳем, бинем. ҳангоми нусхабардорӣ амалҳои махсус ҳаст. Мисол дар ин расм чӣ ки мебинем кӯҳҳо ҳастанд, дарахтҳо ҳастанд, об ҳамчун ҳаст ва онҳо хосиятҳои худро доранд. Мисол ҳар як расм то ки онро аз санг бурем хусусиятҳои худро дорад. Яъне ки ҳозир дар инҷа ман мебинам кӯҳ чӣ ки мо мебинем хеле хатҳои рост дорад, росткунҷа дар ин, яъне ки хеле санг бояд ман истифода барам ки ҳамин расми кӯҳро ва хосияти кӯҳро нишон дода тавонад. Ва масалан дар об бошад, хеле бояд сангро истифода барам, мисли амазанит бисёр дар ҳамин расм нағз истифода буда мешавад. Хосияти обро хеле ҳам нағз нишон медиҳад. ҳозир нишон медиҳем чӣ хел мо нусхабардорӣ мекунем. Якум дараҷа ҷои худро мемонем ва он бояд тақсимот кунем ки ба ҳар як модулҳои майда тақсимот кунем то ки он модулҳоро ба санг нусхабардорӣ карда онро бурда гирем бо асбоби сангбурӣ. Бо таври оддӣ нишон дода истодам. Ин расм яке аз оддитарин расмҳо ҳаст. ҳар намуд расмҳо тайёр мекунем, ҳамчун портрет дар касби ман флорентийский мозаика ҳисоб мешавад аз ҳама душвортарин ва касе ки дар флорентийский мозаика расми одамро нишон дода тавонад, ҳама мефаҳмад ки ин одам аллакай муваффақ шудагӣ. Худи флорентийский мозаика душвортарин аст ва дар он портрет боз ҳам душвортарин аст. мо ҳамчун манзараҳоро омода мекунем, ҳайвонҳо, боз расмҳое ки расмкашои машҳур мисли Рерих, Репин, мисол расмҳои ҳамонҳоро бо санг месозем. ҳар як ҷузъиёти расми тасвиршаванда аз назари ин ҳунарманди зебоофар дур намемонад. Бо як шавқ ва завқи хоса хусусиятҳои қисмҳои амалро ба назар мегирад. Яъне ин санъати зебо низ нозукиҳои худро дорад. Дар ҳамин ҳолат ман ҳозир дарахтҳое ки аз нуқтаи назари одам дуртар аст нусхабардорӣ карда истодаам ва то ки ман ҳолон ки ҳардуи ҳамин модул арча мебошад, лекин агар ман аз як санг истеҳсол кунам, ин дар расмам хеле мебарояд ки ҳолон ки инҳо дар як қатора бошад, лекин ман бояд бо воситаи санг ҳаме хеле истеҳсол кунам ки то ки якум плане ки дар пешам дида истодаам ба пеш биёяд ва ин арча бапӯшавад, то ки ба чашми бинанда ин чиз табиӣ намояд. Баъди нусхабардорӣ ман бояд сангҳоро интихоб кунам ва агар якум бор нигарем, сангҳо онҳо ҳозир хушк мебошанд ва дар чишми одам нонамоён аст. Чӣ хеле хосият дорад, чӣ хеле ранг дорад. Барои ҳамин ман онҳоро тар мекунам ва онҳо хосиятҳои худашро нишон медиҳанд. Баъди он ман санги дакорома интихоб карда
ба санг ба воситаи қалам ва сиёҳ варақ нусха бардорӣ мекунам аз варақа ба санг. ҳар як қисмаша ба ҳар санге ки барои дуруст тасвир додани расм нусхабардорӣ мекунам, мувофиқат кунад нусхабардорӣ мекунам. Мисол арчаро бо мрамори ҳиндӣ ва сангро бо Навобод, санги худомо Тоҷикистон ва сангҳои мисол поймазор истифода мебарем барои нишон додани барф. Нусхабардорӣ кардем. Дар инҷо яке модули расм аст. Инро мо бо воситаи мошин бурда мегирем, ҷамъ мекунем сангҳоро қити якдигариш. санги табиӣ маводи асосӣ дар ин санъат ва беназир дар дасти ҳунарманд аст. дар ин амали бадиӣ тарзи буриши сангҳо мавқеи хосаро ишғол мекунанд ва барои ин марҳилаи кор дастгоҳи махсус ҳаст ки бо риояи техникии бехатарӣ сангҳоро бурида ба расм мувофиқ месозанд. Бо воситаи ҳамин асбоб дастгоҳ ҳамин сангро мебурем. Дар инҷо дар рӯи мизам дигар корҳоям ҳаст. Ин мисол лоҷиварди Афғонистон аз Бадахшони Афғонистон овардагӣ ҳастем. Дар дигар корҳо мо истифода буда истодем. Ҳанӯз ҳозир нишон метиҳем чӣ хеле сангро мебурам. Сангро бо воситаи об мебурем барои он ки то ки ҳангоми буриш санг бо лағжиш гарм мешавад. Агар об набошад санг мекафад ва дар корӣ модуламро ман аз санг гирифта наметавонам. Барои ҳамин мо бо воситаи об мебурем. Якум дараҷа барои техникаи бехатарӣ риоя кардан ман ба чашмоям айнак мепӯшам, то ки сангҳои майдае ки аз асбоб мебарояд ба чашмам назанад. Аз ҳамин санге ки мо нусхабардорӣ кардем ба он ду модулро бурдагистам бо асбоб ва ҳозир бо воситаи дигар корам нишон метиҳам чӣ тавр инро мо якҷоя мекунем. ҳамин тавр ҳар як ҷузъи расм дар алоҳидагӣ бо ҳамин дастгоҳ бурида баъд расми мукаммал тавлид меёбад. ин зинаи кор вақти зиёд ва маҳорати баландро талаб месозад. аз ин хотир идомаи амалро Фирдавс дар расми дигар нишон дод. Чӣ хеле мо бурдем ва ҳозир ҳама сангҳоро якҷоя мекунем. Ин дигар кор мо аст ки осмонашро аз санги Гозгони Ӯзбекистон кардем. Якҷоя ҷамъ мекунем ҳамашро. Ба назар ин санг аспи оддӣ менамояду, лекин дар ин кор мо сангҳои мисли лоҷиварди Афғонистон, лоҷиварди Помир, мармари ҳиндӣ, лиственник истифода бурдем. Поймазор, ин санги сафед номаш поймазор ва инаш санг номаш даштак. Ин номҳоро аз ҳисоби ҳамин мондаӣ ки назди конҳои ҳамин сангҳо деҳҳои даштаку поймазор ҳаст. ҳамин тавр сангҳоро чинда якҷоя карда аз назар мегузаронам, то ки аз ҷиҳати расмкашӣ дуруст бошад, то ки ман тавонам кӯҳро ҳамчун кӯҳ нишон дода, мисол аспро ҳамчун асп нишон дода тавонам бо воситаи санг. Баъзе корҳо расмҳо аст ки тӯли
вақти дарозро мегирад онҳо одатан фармоиш мебошад. Дар фармоиш ман бояд хоҳиши мизоҷро якум дараҷа монда, мисол сангҳое ки ӯ мехоҳад истифода барам ё ки дар расм диле ки ӯ мехоҳад ҳамон чиро бо тавре ки ӯ назария дорад ман бояд дуруст нишон дода тавонам. ҳар як зинаи корро Фирдавс бо як шавқи беандоза мефаҳмонад ва маълум ки ӯ ба ин ҳунари интихоб кардааш муҳаббати зиёд дорад. Аслан ҳар як амал дар ҳамон вақт дилпазир ва писанди тамошобину мизоҷ мегардад ки агар он бо меҳр ва муҳаббат омода шуда бошад ва инро бурд ва муваффақияти ҳунарманд мегӯянд. яке аз корҳои охирини ман бошад ки леопардро тасвир кардам. дар инҷо сангҳои поймазор, гранит, габро, далян, гозгони Ӯзбекистон, бисёр сангҳои Тоҷикистон мебошад. Бисёри сангҳое ки ман дар инҷо истифода кардам сангҳои мармар мебошад. дар ин техникаи корӣ, техникаи расмкашӣ, яъне ки 3D мегӯям, ҳамчун бо санг тасвир додам ки гӯё ки барҷаста бошад, гӯё ки леопард аз девор буромада истода бошад, яъне ки статикӣ нест ин расм. ҳанӯз ин расм тайёр нест. Ман бояд бо 2-3 марҳила ҳаст ки то ки ба анҷом расад ин кор. ин расмро мо клей кардагӣ ва баъди ин марҳилаи ба забони русӣ полировка ба забони тоҷикӣ сайқал додан аст ва баъди сайқал додан расмо пурра мешавад ва хушрӯгии худро нишон медиҳад. барои истеҳсол кардани ҳамин расм ман зиёда аз 15 намуди сангро истифода бурдам. Сангҳои бисёрш маҳаллӣ аст ва дар тӯли 2-3 моҳ, яъне ки вақтро гирифт то ки омода созам ман ин корро ва ҳанӯз ҳам ин кор тайёр нест ва боз кораш аст. Портрет дар касби мо флорентийская мозаика аз ҳама душвортарин аст ва касе ки портрет истеҳсол карда метавонад, яъне нишондоди ҳамон аст ки бо дараҷаи олӣ ин касбро аз худ кардааст. Мисол ҳамин портретро Усмонов Ғорибҷон истеҳсол кардааст, ҳам касби ман, ҳам кори ман. Рӯдакиро тасвир кардааст. дар ин расм истифода бурдагӣ сангҳои даштак, яшма, лоҷувард, поймазор, гозгони Ӯзбекистон. Дар тӯли ним сол ин портретро истеҳсол кардагӣ. ҳар нафаре ки мақсаде ки дар флорентийская мозаика портретро истеҳсол мекунанд, яъне ки одам фарқ натонад онро ки гуфта натонад ки онро аз санг истеҳсол кардагӣ. чӣ хеле ки мебинем бисёр туристҳо меоянд ва шахсҳои мисол одамое ки якум бор ин касбро дида истод, корро дида истодааст, ягон кас намегӯяд ки ин расм аз санг шудагӣ. мегӯянд кашидагӣ бо қалам ё қаламҳои ранги кашидагӣ. вақте ки мо мегӯем ки ин расм аз санг шудагӣ, онҳо ба ҳайрат меоянд ки ин муваффақияти ҳунарманд аст, то ки дараҷаи олии корашро нишон медиҳад. Фирдавс ки ҳанӯз аз наврасӣ маҳорати расмкашӣ дошт, барояш омӯхтани ин ҳунар он қадар мушкил набуд ва баъди таҷрибаҳо шинохтани сангҳо низ барояш муяссар гаштанд. ӯ мегӯяд ки шинохтани санг ва дарки хусусияти онҳо дар ин навъи ҳунар афзалият дорад. баъди он ки ман ҳама сангро якҷоя ҷамъовар кардам, ман бояд бо клеи махсус ҳама модулҳое ки буриш кардам бо воситаи якдигараш пайванд кунам бо воситаи клей.
و من باید هنگامی کلی کردن باید یک چی رو به نظر گیرم که هنگامی کلی باید کلی به قفای سنگ ها نگذرد برای آن که اگر به قفایش گذرد هنگامی سیخل دادن به من مشکلیت می‌آورد. نش بعد آن که من کلی کردم همه سنگ ها رو رسم رو من میتوانم این طور برداشته نشان داده و این نه آخران مرحله کار نیست. بعد این با 2-3 نموده کلی رو من باید استفاده برم و در قفایش تخته رو میچسبانم برای آن که سنگ بر نظری آدم سخت میباشد لیکن در اصل سخت نیست و اون رو به آسانی شکسته میشود. این کسب رو من باری اول در مسکو دیده بودم. من در دیگر ساحه کار میکردم، در ساحه بانک کار میکردم و با یک نفری آشنا شدم، تاجیک بود و او به مسکو به نمایشگاه کارهای خودش رو آورده بود. من تا حتی نمیدونستم که در دنیا همین کسب هست. من در اونجا دیده با او شناس شده در تماس شدم. این کسب به من خیلی معقول شد و او به من توصیه داد که من میتوانم این کسب رو از خود کنم تا که یعنی شاگردش شوم و من از فدراسیون روسیه به تاجیکستان خسته آمدم تا که این کسب رو از خود کنم. باز استادان بودن که من رو از جهتی تکنولوژی کارکردی سنگ یا رسم کشی به من یاد دادن تا که مهارتم به درجه بلند برایت. 2 سال باز همین کسب خیلی مشغول و حاضر من جوانترین هنرمند در همین کار در تاجیکستان می باشم. хушбахтона даврони соҳибистиқлолӣ ба наврасону ҷавонони соҳибистеъдоди мо имконият фароҳам овард ки маҳорату малакаи хешро дар ҳама намуди санъату ҳунар нишон диҳанд, боз омӯзанд, сайқал ёбанд ва ҳунару истеъдоди хешро рушд бахшанд. фирдавс тавассути ин ҳунари худ борҳо дар фестивалу озмунҳо ва намоишгоҳҳои дохиливу байналмилалӣ иштирок намуда муваффақият ба даст овардааст. сентябр ман бо ҳамкорам дар шаҳри Тарези Қозоқистон будем. дар онҷо намоиши ҳунармандон аз 8 давлат ва зиёда аз 100 ҳунарманд буд. дар онҷо фестивал озмун буд ва дар ҳамон озмун ман дуюм ҷоро ишғол кардам, яъне ки аз ҳама ҷавонтарин якум ҷоро ҳунарманди номдоди Қозоқистон гирифт. ӯ заргар буд. дуюм ҷоро ман гирифтам ҳамчун сангтарош. сеюм ҷоро ҳунарманди Ӯзбекистон наққош гирифт. мозаикаи флоренсӣ як намуди аҷиби санъати тасвирӣ буда ниҳоят асрорангез аст ва рассоми бузург Микеланҷело бо таваҷҷӯҳ ба устувории махсуси тасвири мозаикӣ, ҳавасмандии аслӣ ва зебоӣ онро расми абадӣ номид. имрӯз ҳунармандони ҷавон ба монанди Фирдавс Тоҳиров лавҳаҳои муосири мозаикаро эҷод мекунанд, ки ҳамчун ашёи ҳақиқии санъат фазои санъати бадеиро пурра месозанд.